қолаби табиӣ ва гуногунии олами биологӣ бо ҳам таъваманд. ин бо ҳамоӣ дар муддати асрҳо шакли худро нигоҳ дошта ҳамчунин як манбаи занҷираи ғизо барои олами вуҳуш ба ҳисоб меравад. аз ҷониби дигар ҳудуди баъзе аз намуди дарахтони мевадиҳанда дар қолаби табиӣ тораф маҳдуд мешавад. тибқи андешаи олимон намуди себи сиверсӣ намунаи қадимтарини себи ёбоӣ ва ядро ҳуҷайраи қариб ҳамаи намуди дарахти себ дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта. дар тоҷикистон махсусан дар ноҳияҳои балҷивону ховалин, сангвор ва нурободу қисман дар мавзеи камароби ноҳияи рашт, дар ҷангалзорон ва қисман дар боғоти аҳолӣ ба чашм мерасад. айни ҳол масоати бештар ба ноҳияи сангвор рост омада. ҳамзамон олимон пешниҳод доранд ки аз рӯи намуди навъҳои нодири дарахтони мевадиҳанда мамунгоҳҳои хурд таъсис дода шавад. дарахти челона мегирем. дарахти челон аз флораи сеюм мо ба он омадааст. третичная флора мегӯянд, аз давраи сеюми ё ин ки каён, як намуди нок ҳаст ки каён ном дорад ва вай эндемики худи тоҷикистон аст, яъне растание аст ки ягона дар ҳудуди тоҷикистон месабзад, рушду намӯ мекунад ва дар қисми кӯҳсори тоҷикистон ҳаст ин растани, ин дарахт ва то ҳозир он дарахт қариб ҳазорсолаҳо ҳамихе боқӣ мондааст ва онро ҳам растании ғизоӣ, ҳам растании дорогидавогӣ истифода мебаранд. суоле ба миён меояд, чаро навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳандаи ёбоӣ ки ҳазорсолаҳо дар табиат арзӣ вуҷуд кардаанд ҳудудаш имрӯз маҳдуд мешавад? албатта маълум аст ки экосистема бо таъсири омилҳои технологиву инсонӣ шаклу намои худро тадриҷан бошад ҳам тағйир медиҳад. аз ҷониби дигар нав ва намудҳои серҳосилу ба талаботи бозору мувофиқ парвариш карда мешаванд. олими бузурги рус Николай Иванович Вавилов якчанд марказҳои пайдоиши растаниҳои хоҷагии қишлоқ аз он ҷумла зироатҳоро ҳам гуфтагӣ аст ки зироатҳо мевадиҳанда ва мана ин растаниҳои полизӣ ҳам ки аз он ҷумла Тоҷикистон яке аз марказҳои пайдоиши растаниҳои хурданибот ва зироатҳои кишоварзӣ ҳам ҳаст. дар ҳамун 6 минтақаи маркази пайдоиши ҳамин олами зироатҳои хурданибот ва растаниҳои мевадиҳанда Тоҷикистон яке аз ҳамонро ташкил медиҳад. анакнун бубинед, яъне дар протсесси ташаккулёбии ҷамъияти инсонӣ аз ҳамин намунаҳои даштӣ ё табиӣ навъҳои яъне сунъӣ бо воситаи интихоби сунъӣ навъҳои пурлаззат сермева, хуб меваи шираро ба вуҷуд овард. яъне мо дар асоси танҳо меваҳои даштӣ метавонем навъҳои бобоию инҳо дар асоси ҳамон пайдо шудааст. мо албатта дуруст аст ки баъзе аз ҳамин растаниҳои даштии ёбоӣ аз он ҷумла муруди каён аз байн рафта истодааст. мо онро дар китоби сурх мо ҳамроҳ кардем. аз он ҷумла авлоди пешинаи себҳое ки имрӯз навъҳои гуногуни онро мебинем, себҳои аз он ҷумла тобистон себ, шулмон себ, капар себ, аз ҷиҳати шаклашон мардум бо онҳо ном мондагианд. ҳар хел себҳои сурх, себи сурх, сурхсеб, хуб туршсеб, ҳар хела навъҳое ки халқ ном гузоштааст. анакун ҳамин навъҳо аз ҳамун як намуди ёбоии себи сиверсӣ, яъне яку барои чи сиверсӣ? барое ки аввалин бор ҳамуна номгузорӣ кардагӣ ҳамун олим. барои ҳамин ҳамуна себи даштии ёбоии себи сиверсӣ мегӯянд. ана ҳамун як намуди даштӣ. тамоми дигар навъҳое ки имрӯз дар бозорҳо мебинем ҳамаш аз ҳамон пайдо шудааст. ана акнун барои боз ҳам мустаҳкам кардани асоси табиии ҳамин навъҳо мо онҳоро ҳамчун барои пайванд ва ҳамчун барои тухми онҳоро истифода бурдан бояд онҳоро истифода барем ва гум накунем. зеро ки
آنها در ظرف میلیون ها سال با طبیعت همین کشور ما مطابق شدند و از آن جمله شکل ها و علامت های مطابقتی را به همین کشور به همین شکلی طبیعی آنها پیدا کردند و آنها سرطاقت‌ترند. ҳамин гуна дар ҳамаи таснифоти илмии ҷаҳонӣ нави қадимтарин себ ба баландкӯҳҳои осиёи миёна мансуб дониста шудааст ки бо боварӣ метавон гуфт ки ҳудуди ҳозираи тоҷикистон дар назар аст. гурӯҳи эҷодии мо дар ноҳияи сангвор майдонҳои себи сиверсиро дар даҳҳо ҷой пайдо кардем ки намуду ранги мухталиф дошта як манбаи ғизо барои олами вуҳуш ба ҳисоб меравад. حاضر با انکشاف یافتن جمعیت ما، اقتصادیات ما و وسیع شدن و دهه ها بعضی همین یعنی نگاره ها یا اینکه ممنونگاه های خوردی از همین سیب سیورسی یا اینکه مثلا از همون من این نمودی آلوچک کوک سلطان، نمودی مثلا من این مرودی کیان، اینها از طبیعت قریب نیست شدن. ما باید چیکار کنیم؟ ما باید نه تنها من این ممنونگاه های کلان، ممنونگاه های خوردی مقصدناک، ممنونگاه خورد برای نگاه داشتنی انا همین سیبی دشتی، ممنونگاه خورد برای نگاه داشتنی کیان، ممنونگاه خورد برای نگاه داشتنی گل‌های زیبای مثلا تولپن‌های تاجیکستان، مثلا پیاز انزور، پیازهای دیگر و رستنی‌های غذایی که از 400 نمود در کشور ما زیادتر می‌رویند، اینها هم میدان سبزیشی طبیعیشان خرد شده ایستاده است. ما در ترددی اکنون به نشر رساندنی نشر سیوم کتاب سرخ جمهوری تاجیکستان کمر بستیم و آن را از روی نقشه سال 2023 دیر سال 1224 یا 25 باید از چاپ براریم. дар ноҳияи ванҷи вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон бошад, оид ба мавҷудияти ног ё муруди кайон пурсон шудем. маълум шуд ки дар деҳаи рован қариб дар ҳар як хонадон, махсусан боғоте ки аз солҳои қаблӣ мондааст, намуди муруди мазкур сабзиши мӯътадил дорад. ҳамчунин дар деҳоти мазкур анъанае расм шудааст ки дар дилхоҳ боғ агар бунёди боғи навро ба нақша гиранд, ҳатман чанд беғ дарахтони мевадиҳандаи нави ёбоӣ, намуди муруди кайону себи тахардин ва чормағзҳои ҷусааш басоккалонро нигоҳ медоранд ки анъанаи басо хуб мебошад. ана ин боғое ки дида истодаед, ино дар даври истиқлолият ино мо бунёд кардем. себоро ин боғу ин себо ки дида истодаед, ин себе ки дар даст имад, ин аз даври бобо калонои мо аст, даври падарони мо. ин номаш тахарвинҷ аст, яке аз беҳтарин себои ҳамин ноҳия ва ҳамин деҳа мебошад. ҳамин гуна то ҳоло мавҷудияти чорбоғҳои калони чормағз, қисман себу муруд ба чашм расида, ҳамчун ниҳолхона истифода бурдан аз манфиат холӣ нест. аниқтараш, аз бута себу муруди аз реша сабзидааш бо роҳи пайванд кардан метавон намуди мазкурро барқарору маслиҳаташро зиёд намуд. мавҷудияти ноки кайон кам ба назар расад ҳам, вале мардум ҳамчун нави ёбоии қадимӣ ҳифзаш мекунанд. охир навест ки чун баъзе аз намуди себ то айёми наврӯз нигоҳ дошта шуда, дар ин айём дар кӯҳистон болои хони наврӯзӣ гузошта мешавад. аз ҳамин себои клипсон меган инора мана аз ин намуди сирхашу намуди сафед аст, як тана ниҳол то 100 кило 200 килора мо ба даст меорем то кило. ана дигароша ман мехелин тахарин хай севи тирамои аст. айно севой барои савдо
بهار من از سیبی است که کارلی کارلی خیلی مونده. سیبی اینا کبوت است کار بسیار پای است سخته تا ماهی اپریل مایا وای میمونه میشود. ما ایندا دو نمیشه داشته میشود. این میوه در دست میمونی این کایون میگوییم ما در دوره همین بابگیمون این کایون آزادی در تاجیکستان هم با فیلم کمیگه مونده روز به روز است بنابراین ما میخواهیم که نبود تاریخش دیم از سر نو قلمچش کنیم در دیگر نمودی امروز ها بعد همین کایون تشکیل کنیم یا این میوه است که این هم زمستان خود میگه و هم تا بهار ما میتونیم وانگش کنیم پیشتر میگرفتن همین دمچکوش همه بازدن کشل میکردن در خونه ها کشل میکردن تا بهار از میموند بعد بیشترش باز خندق میکردن چا میگرفتن چا میکنن هم تینمو استفاده بوده میشه هم همین کایون گرفتگی بعد دورگه کردن آوردن این مرود شد و بعد نقش دگیست و بعد ما یک چیزی با وای وای میگیم سرخک چیز شیرین ای بعد سفیده کایو در همین موردی نظرم که همین چند درختی مورودی کایون دیدیم اما چند ساله باشن اینا زیاده از 300 400 ساله عمر چی دارن طولانی دارن дар деҳаи хушбод ҳавои дуршед махсусан маҳаллаи скос чорбоғҳои зиёде бо навъҳои дарахтони мевадиҳанда ба қавли бобоӣ хеле зиёд аст. дар деҳаи мазкур солҳои охир масоҳати боғот ба маротиб зиёд гардида чун анъана ҳар оила чанд бех дарахти ёбоиро маҳфуз медоранд. мо дар нақша дорем ки дар соли оянда боғҳои меваҳои ҳамон ба қавли маҳаллӣ гуфта бобигӣ ки мо тараққӣ дода истодаем меваҳои қадимаро ки ба лиҳози каён баъд ҳастанд себои замистона ҳастанд себои тирамоҳа ҳастанд себое ки барои хушк кардан ҳастанд ана инҳоро бо дар иқдом дорем ки дар боғҳо бо ҳамин тараққӣ ҳамин меваҳои гузаштаро тараққӣ диҳем. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти тихарф бошад дар ҷангалзори соҳили дарёи ванҷоб себи сиверсӣ хуб нашунамо ёфта ҳосили хуб ҳам медиҳад махсусан дар муҳити ҷангалзори шохобҳои ванҷоб навъҳои ёбоии себунок хеле зиёд аст. зиёда аз 3 шохаҳои оби дарёи ванҷоб аз ҷамоати мо ҷорӣ мешавад аз соҳили дарёи ванҷоб кадом шохобҳо ҳастанд ва кадом дарёҳо ҳастанд? дарёи сед дарёи тихар дарёи чихох сохторое ки вобаста ба ин соҳа ҳастанд ҳамасола бунёди ҷангалҳо боғҳо нигаҳдорӣ гиёҳҳои шифобахшу кор фаъолият кардааст. сокинони деҳоти тихарф дар кишоварзӣ таҷрибаи ғанӣ дошта сол то сол аз ҳисоби баландбардоштани дараҷаи ҳосилнокӣ ва заминҳои навкора истеҳсоли маҳсулот зиёд карда мешавад. модора ки аз самти асосии ҷамоат деҳот ба шумор меравад чунон ки гуфтем дар пешаки 78 гектар боғҳое ки дар сами ҳар хоҷагои деҳқонӣ инфиродӣ мебошад инчунин 34 гектар дига дар заминҳои наздиҳавлигии шаҳрвандон мебошанд. тавлид асосӣ гуфтем ки истеҳсоли асосии мо боғҳои себ баъд боғи чормағз дорем баъд дигар меваҳои донакдор мисли гелосу олучияю олболу барои дар талтепаҳо боғҳои нав асос кардаистанд. соли 2021 дар талтепаҳои ҳудуди ҷамоат ба истифода дода шуданд. ҳамин тариқ мавҷудияти ноку себҳои ёбоии қадимӣ дар ноҳияи ванҷ дар рӯстоҳои рован дуршед скосм пои мазор пешкам ванван сумгод гармчашма савда ва гумаст хеле зиёд мебошад. солҳои охир олимони соҳаи биология бо як изтироб мегӯянд ки нави муруди каёнӣ хеле камчин шудааст ва дар сурати ба парвариши махсус фарӯнагирифтани нави мазкур муруди каёнӣ таназзул меёбад ва дубора онро парвариш кардан ғайриимкон аст ва хеле хуб аст ки дар ноҳияи ванҷ дар ҷамоати рован дар деҳаи дуршед ва дар маҳаллаи скосм мо ба боғи муруди каёнӣ вохӯрдем ки дар ин ҷо дарахтони муруди каёнӣ хеле зиёд ҳастанд ва даҳо ададро ташкил мекунад ва маълум аст ки
дарахтҳо тақрибан 300-400 сол умр доранд ва ин боғ муталлиқ аст ба сокини рӯстои мазкур Сафаралӣ Даҳбошиев ва боғдори мазкур то андозае тавонистааст ки бо роҳи буридани шохаҳо як қисми онро аз таназзулшавӣ нигоҳ доштааст, вале як роҳи дигарро ҳам пешниҳод карданд ки аз буттаҳои танаи дарахт ки дар ин ҷо мерӯяд онро гирифта дар дигар ҷо агар кӯчат кунанд муруди кайёнӣ дубора сабз мешавад ва нашунамо меёбад. Албатта таҷрибаи мазкур боиси ривоҷ додан аст ва ҳамчунин бояд олимони соҳа дар мавриди бештар кардани нави мазкур чораҳои мушаххас андешанд. аҷобати себи нави сиверсӣ хеле зиёд аст ки умрашро дар қолаби табиӣ олимони кишварҳои гуногун беш аз миллион сол гуфтаанду дар ҳама гуна иқлим худро мутобиқ месозад. дар моҳи октябр дарахти себи мазкур дар деҳаи личи ноҳияи дарвоз чун фасли баҳор ғарқи гул буду дар сурати каме мӯътадил омадани ҳаво дар моҳи декабр ҳосилаш пухта мерасад. ҳамин гуна дар мавзеи ҳиҷези ноҳияи рӯшон навъҳои мазкур ҳамасола 2 маротиб ҳосил дода ҳосили ҳарду даврааш хеле бомазза ва хуштаъм мебошанд. боғҳои бобогӣ, боғҳое ки асрҳо миллати моро мехӯронданд, мепӯшонданд ва зиндагии муттасили онҳоро таъмин мекарданд. мо бояд ба ин аҳамият диҳем. себҳои ёбоии нави қадимӣ қариб 20 намудро дар тоҷикистон ташкил намуда ҳамзамон рангҳои гуногун доранд. баъзе аз намуди тирамоҳияшро то моҳи январ нигоҳ доштан мумкин аст. ҳангоми хушк кардан боз маззаи дигар мегирад ки як хосияти себи мазкур мебошад. мағзи себҳои сиверсии сурх ранги пӯсташро дошта тару тозагии худро чанд моҳи дигар баъди ғуночин маҳфуз медорад. ноки нави кайёнӣ низ дар занҷираи себҳои ёбоии қадимӣ шомил буда бо роҳи кӯчату аз ниҳол сабзонидан ва пайвандкунӣ қариб 10 нави дигари нок ба вуҷуд оварда шудааст ки дар кишварҳои зиёд ба чашм мерасанд. ҳамин гуна олимони соҳаро зарур аст ки дар сатҳи доираҳои илмии ҷаҳонӣ бо омӯзиши хосияти морфологӣ, химиявӣ ва физикию хуҷайравии себу нокҳои аслии сарзамини тоҷиконро омӯхта ҷиҳати муаррифии он кӯшиш намоянд. омили мазкур имкон медиҳад ки амсилаи махсус ва нишони муаррифии он дар сатҳи байналмилалӣ мансуб ба табиати Тоҷикистон дониста шавад. дар оянда таъсиси ниҳолхонаҳои махсусро низ ба роҳ мондан мумкин аст. қолаби табиӣ ва гуногунии олами биологӣ бо ҳам таъваманд. ин бо ҳамоӣ дар муддати асрҳо шакли худро нигоҳ дошта ҳамчунин як манбаи занҷираи ғизо барои олами вуҳуш ба ҳисоб меравад. аз ҷониби дигар ҳудуди баъзе аз намуди дарахтони мевадиҳанда дар қолаби табиӣ то рафт маҳдуд мешавад. тибқи андешаи олимон намуди себи сиверсӣ намунаи қадимтарини себи ёбоӣ ва ядро ҳуҷайраи қариб ҳамаи намуди дарахти себ дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта. дар тоҷикистон махсусан дар ноҳияҳои балҷивону ховалин, сангвор ва нурободу қисман дар мавзеи камароби ноҳияи рашт дар ҷангалзорон ва қисман дар боғоти аҳолӣ ба чашм мерасад. айни ҳол масоати бештар ба ноҳияи сангвор рост омада. ҳамзамон олимон пешниҳод доранд ки аз рӯи намуди навъҳои нодири дарахтони мевадиҳанда мамунгоҳҳои хурд таъсис дода шавад. дарахти челона мегирем. дарахти челон аз флораи сеюм мо ба он омадааст.
третичная флора меган аз давраи сеюми ё ин ки каён як намуди нок ҳаст ки каён ном дорад ва вай эндемики худи тоҷикистон аст яъне растание аст ки ягона дар ҳудуди тоҷикистон месабзад рушду намӯ мекунад ва дар қисми кӯҳсори тоҷикистон ҳаст ин растание ин дарахт ва то ҳозир он дарахт қариб ҳазорсолаҳо ҳамихе боқӣ мондааст ва онро ҳам растанияи ғизоӣ ҳам растанияи доругидавогӣ истифода мебаранд. суоле ба миён меояд чаро навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳандаи ёбоӣ ки ҳазорсолаҳо дар табиат арзӣ вуҷуд кардаанд ҳудудаш имрӯз маҳдуд мешавад. албатта маълум аст ки экосистема бо таъсири омилҳои технологиву инсонӣ шаклу намои худро тадриҷан бошад ҳам тағйир медиҳад. аз ҷониби дигар нав ва намудҳои серҳосилу ба талаботи бозору мувофиқ парвариш карда мешаванд. олими бузурги рус Николай Иванович Вавилов якчанд марказҳои пайдоиши растаниҳои хоҷагии қишлоқ аз он ҷумла зироатҳоро ҳам гуфтагӣ аст ки зироатҳо мевадиҳанда ва мана ин растаниҳои полизӣ ҳам ки аз он ҷумла Тоҷикистон яке аз марказҳои пайдоиши растаниҳои хурданибот ва зироатҳои кишоварзӣ ҳам ҳаст. дар ҳамун 6 минтақаи маркази пайдоиши ҳамин олами зироатҳои хурданибот ва растаниҳои мевадиҳанда Тоҷикистон яке аз ҳамонро ташкил медиҳад. анагрун бубинед яъне дар протсесси ташаккулёбии ҷамъияти инсонӣ аз ҳамин намунаҳои даштӣ ё табиӣ навъҳои яъне сунъӣ бо воситаи интихоби сунъӣ навъҳои пурлаззат сермева хуб меваи шираро ба вуҷуд овард. яъне мо дар асоси танҳо меваҳои даштӣ метавонем навъҳои бобоию инҳо дар асоси ҳамон пайдо шудааст. мо албатта дуруст аст ки баъзе аз ҳамин растаниҳои даштии ёбоӣ аз он ҷумла муруди каён аз байн рафта истодааст. мо онро дар китоби сурх ҳам мо ҳамроҳ кардем. аз он ҷумла авлоди пешинаи себҳое ки имрӯз навъҳои гуногуни онро мебинем. себҳои аз он ҷумла тобистон себ, шулмон себ, капар себ аз ҷиҳати шаклашон мардум бо онҳо ном мондагианд. ҳар хел себҳои себи сурх, сурхсеб, хуб туршсеб, ҳар хела навъҳое ки халқ ном гузоштааст. анакун ҳамин навъҳо аз ҳамун як намуди ёбоии себи сиверсӣ. яъне яку барои чи сиверсӣ? барое ки аввалин бор ҳамуна номгузорӣ кардагӣ ҳамун олим. барои ҳамин ҳамуна себи даштии ёбоии себи сиверсӣ мегӯянд. ана ҳамун як намуди даштӣ. тамоми дигар навъҳое ки имрӯз дар бозорҳо мебинем ҳамаш аз ҳамун пайдо шудааст. ана акнун барои боз ҳам мустаҳкам кардани асоси табиии ҳамин навъҳо мо онҳоро ҳамчун барои пайванд ва ҳамчун барои тухми онҳоро истифода бурдан бояд онҳоро истифода барем ва гум накунем. зеро ки онҳо дар зарфи миллионҳо сол ба табиати ҳамин кишвари мо мутобиқ шудаанд ва аз он ҷумла